салом алейкум ҳамдиёрони азиз. 31 майи соли 2024 мебошад ва ман қарор дорам дар шоҳроҳи Турсунзода, душанбе Турсунзода аз тарафи шаҳри Турсунзода омада истодам ва дар ҳамин ҷо ана хел киштикор бо истифода аз обёриҳои қатрагӣ дидам. мана дидед ҳаминҷо об пур аст, ҳаминҷо об бисёр аст, лекин вақте ки аз оби қатрагӣ истифода мебаранд фоиданокияш садҳо маротиба зиёд мешавад. бинед боз инҷо кишгардон ҳам мешавад. ана мобайн дам мегирад, инҷо кишт мешавад. дидед инҷо қариби 1 метр аст ҷӯя ва оби қатрагӣ аз он тараф омадааст. ана трасашо дидед, унҷо да ҳавзашам буд. ман ҳавзаш гузаштам, мошин хати дигар гашта намеравам. ҳавз ва таҷҳизотҳои оби қатрагӣ ба пуррагӣ буд. ҳамдиёрони азиз, ҳолиҳо аз анамун коригар ман пурсидам чӣ мешонам, гуфт тарбуз мешонам. ана ки ҳамдиёрони азиз мебинем дар анамин инҷа ба гумоно аллакай шаҳри ҳисор мебошад. аз шаҳри нав биромардем, қадира тарбузҳоро дар инҷа тайёр кардан аллакай дар қутичаҳо. ҳамин тарбузҳоро ҳам мешинонанд. бинед ки мобайни салафанҳо суроғ кардаги ҳастанд ва инҷо оби қатрагӣ гузаштагӣ аст. ана инро обчакорӣ бо маданиятнок аз рӯи тамоми агротехникаҳо истифода мебаранд. она траса дидед, анам труба трасаи обҳо, унҷа бам ҳаст траса. ана ки ин тарбузро мо имсол худо хоҳад агар ҳамин роҳ гузарем мебинем чӣ хел мешавад. ма ба шумо боз навор мекунем. ана ин тарбузчаҳоро дар ящикҳо, қутиҳо овардан мешинонанд ва мо нишон метиҳем. ҳамдиёрони азиз, дар боло офтоб анон тарафда 500 метр боло ҳавз ҳаст. дар заминро кофта брезент клёнка мепартофта ҳавз кардаги ҳастанд. шланг монда, насос монда, барқ оварда, таҷҳизоти оби қатрагӣ замонавӣ монда шудааст. хай ман чанд маротиба нишон додам ҳамон хел, на ҳамон хел ки ҳоли ман бо Турсунзода якта сабт кардам нишон метиҳам шаб, ҳамон таҷҳизот васл карда шудааст ва ҳама ҳамин бо оби қатрагӣ. ҳамдиёрони азиз, ба оби қатрагӣ гузаред, пулатон сарфа мешавад, дар кисаатон мемонад, доруворитон, вақтатон, ана ҳама чӣ фоиданок. заминатон ягон ҷо шушта об намебарад, фоидааш мемонад, доруи рехтагиатон мемонад, ҳама фоида дар замин мемонад. ҳамдиёрони азиз, дар паноҳи худо бошед. ана мо ба шумо, ба касе даркор аст муроҷиат кунад, ба шумо кӯмак мекунем то оби қатрагиро гузаронем. вай пулаш чанд пул намедонам, инро баъд ҳисоб китоб кардам дар кор дар ҷояш. дар паноҳи худо бошед, бо гурӯҳи ангур ва боғ бошед. ҳамдиёрони азиз, ҳатман ҳар як боғдору боғбон бояд ба оби қатрагӣ гузарад. худо нигаҳбони шумо бошад.